Куҷа биё. Оҳо! Охина ина я ҳосил меган. Ана я ҳосил. Э кала, э кала хелиоша бичи майдоша начи. Кубина. Э рафтем гов гусала карде бача. Биё гов гусала карда. Ку биё гусала гова бинем. Аҳ бача ия би. Ин шаҳтутай бародаро, шаҳтут мезанӣ, кришат меҷунба. Пешкаш кунем. Ана бародарои азиз, агар шумо ки бихоҳед ҳама хе наворои ҷолиб, наворои хуш, дар ҳами тай комментария бинависед, ки мо куҷора ба навор бигирем, ки то ин ки рӯҳи шумо болида шава, вақти шумо хуш шава, дар ҳами тай комментария бинависед. Ман ҳар як комментария шуморо мехонам, куҷое ки бигем, ман ҳамун ҷо мерам, ҳамун ҷора ба навор мегирам. Ё бача биги качкай на ҳосил, ҳосила мебинем иншаалло. Э броруш. Чӣ хела дядя? Ана бачо, як рӯзи деҳоти мо ҳосил. Оли бест. Бичинуш. Ана ҷураи меҳнат. Я меҳнат меган, меҳнат. Ҳомид бичинуш, ҳомид бичинуш. Биё, э биги сател пир, сатела биги пир кан биги. Э наре. Э э биё. Ат бача. Броруш. Эй качка задам дядя, эй. Качкара ҳайф кем, а? Ана маша. О, ҳомид биги я биха. Качкара би, э бурвардемаш, э качкара би. Э наре. О, ши. Хандаи сулҳажа дилкашоно такрор аст. Чашмаи меҳр ҳама ҷӯши сафо саршор аст. Чашм бикшо ҳама ҷо анҷумани дидор аст. Чашм бикшо ҳама ҷо анҷумани дидор аст. Ҷашни истиқлол аст. Не, ине майдаҳа, кубина ягон тайдига намеёве. Самир кубина ёфтести? Ката каташа бичине, ката каташа. Кубина ката як ката бичин. Э, не, и майдаҳа, и майда майдаша начи. Куби ягон та нест, як калуша биков Самир? Нест? О, аним я бичи. Аниму катара бичи, ам катара ку бичи ба минаш. Биё катара куҷа биё. Оҳо! Охина ина я ҳосил меган, ана я ҳосил. Э кала, э кала хелиоша бичи майдоша начи. Ку бина ката каташа бичине да бурем я салони кунем. Ку? Э э ия би. Ку? Не не не, ики майдаҳа, и майдаҳа бести. Э э и битараби, битараби. Э э охи и ҳосила би. Э и меҳната би, диде бародаро, и меҳнат шараф ай худаш. Худаш меҳнат як чи ҳаста. Кубине, кубине. Ку? О, ана, ана ҷура. Ана, ана ёра мечине, вақти чиндан шушидагия. Вақти чиндан шуда. Парчамаш боз набар бар сари мо парафшон, бар забон боз сурудаш ба ҳама давру замон. Ба нишон ҳасти ин миллати нусратборош, файзи истиқлол аст. Ата на кадво расидам. Оли начи вайора, оли вайора начи бача. Оли вай му калуша ба бичин шухе усубе наҷи кадвора ҳамара пачақбоз кардӣ. Усубра. Семичату бичинам. Оз бе семечка хушру ту бичинум битам. Ана ман семечка иҷа бин. Дисмадо. Ана ма. Бихӯрен семечкаро, бихӯрен. Бамаза? А? Ака шура вин так панҷоб чи? Чақа бичинум? Чақа бичини. Ши дина ози помидор мечинум. Я панҷ дуна бичинум бас шуна чанд касан дар хуна? Фарқ надорад. Мегу чанд касан дар хуна туғоим қай кия? Ҳа? Бисёрия. Бисёрия? Биё бите барам шун. О. Ана мухе. Биё. Лави думанта биё. Лави думанта биё, лави думанта. Обе қайга бичинем, я 4-5 тайга бичинем бар. Меҳмуно омадагиян, меҳмуно. Ку? О, биё. Ина бида ия. Маҳбар, баса хела шидак. Биё, ку чанд қаши? Ку? О, бас чай, бира. Бас я салат чи зиёфти, я зиёфти шуна, биги бира. Биги бира. Э, рафтем гов гусала карде, бача, биё гов гусала карда. Ку биё гусала гова бинем. Гов гусала карда, э. Гусала ка, э, биё бидро, биё. Биё гусала гова бинем бидро. Нара пишаки напарам. Ку биё як ҷо гусала карда боша. Э, и гов гусала карда, э. Ку гусала ки гова бинем нишунаш те. И гова бине гусала карда тарсида. Ой, но чикия коне те. Гусалак та хиштуака, э. Куй субгад? Э, намедунам. Бақача, бақача. Э, гов гусала карда. Э, намеғалта, меғалта. Э, ина говам. Ина говам гусала кард. Пай қадам ҳила раҳ мегарде. Э, бира, бира янгама бугу бия гусаларо бигира нигаҳ бикира ки гов гусала карда будаме. Ҳила раҳ гаштеста, э. Нав кардаиш, нав кардаиш. Биё бирем, биё бирем, биё янгам, биё бибинаш, ба шириш бита. Қурбон. Биё биро шаҳтут хӯри бире, шаҳтут бихӯрем иқа, биро. Қурбон. Бача ия би. Ин шаҳтутай бародаро, шаҳтут мезанӣ, кришат меҷунба. Воҳ, бача, ита бамаза буда и шаҳтут. Э, ба худо, шаҳтут бихӯрени. Ваҳ, бача, ия би. Э, биё бирем ки ба худо давлени павлени пас мешавад. Биё бирем, фуро, фуро. Мирдеме. Фуро, э, бача, назани бимбири. Ае, дихта, фуро, э, охи дахо, дихта, тори тут бироя, ранги тортана, кане чи хели дихтаани, ё? Фуро, э, назане бимбире, ососа фуро, э, тез. Ай. Нахо тори тут бироя, бача, чӣ кор мекунӣ, уи дихта? Хай майла, и бача, ту чӣ хе бурмада? Фуро, Зайнаб, тез ки фуро. Фуро, Сабрина, Сумая. Фуро, тез. Дуруди Худованд бар шумо бинандагони гиромӣ. Инак мо ҳузур доштем дар деҳот. Хостем ки як рӯзе ҳам бошад, каме ҳам ки бошад, барои шумо бинандагони гиромӣ як рӯзи деҳота пешкаш кунем, то ин ки вақти шумо хуш шававу рӯҳи шумо болида шавад. Барои ҳамин мегӯянд ки меҳнат шарафай. Барои ҳама бинандагони гиромӣ диде ки дар деҳот чӣ хел одамо меҳнат мекунанд, ба чӣ коро машғуланд. Барои мо хостем ки каме ҳам ки бошад барои шумо пешкаш кунем ва тааҷҷубовараш дар чие ки дар вақти наворгирии мо ҳамин гов гусала кард. Бовар кунед, ҳам вақти ҳама хушид, ҳам аймо вақти аймо хушид, ҳам ай ҳамаи ҳамин кадом одамое ки дар ҳамин ҷо буданд вақти ҳамаш хушид. Барои ҳамун мо ҳамеша тарафдори хушу хурсандии шумоем, бинандагони гиромӣ. Ана барои ҳамин бародарони азиз, ман ҳама комментариҳои шуморо мехонам. Бовар кун, беҳад вақтмон хуш мешавад. Ҳар як лайки шумо мезанед, ҳар як комментария шумо мекунед, дастгирӣ мекунед, дастгирии шумо барои мо як мотиватсия мегӯянд ку, як мотиватсия мешавад, як Вақти мо хуш мешавад. Барои ҳамин ҳар готе ки шумо дастгирӣ мекунед, мо наворои ҳамин зур зура мехоҳем, ки барои шумо пешкаш кунем. Ана, бародарои азиз, агар шумо ки бихоҳед ҳамин хел наворои ҷолиб, наворои хуш, дар ҳамин тай комментария бинависед, ки мо куҷора ба навор бигирем, ки то ин ки рӯҳи шумо болида шава, вақти шумо хуш шава. Дар ҳамин тай комментария бинависед, ман ҳар як комментария шуморо мехонам. Куҷое ки бигем, ман ҳамун ҷо мерам, ҳамун ҷора ба навор мегирам. Зиндаву сарбаланд бошед, Аллоҳи бузург ёру мададгори ҳамаи шумо бошад.